салому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо махсус паплинои дубайский атласиро нишон медиҳем. ҳамаги як 10-15 та расветкаш ҳастай. барои маълимо, барои одамое ки либосои ягона каданиен марҳамат. нархи ё 3 метраш 100 сомон, яъне ки як либосаш 3 метраш 100 сомонӣ. адресшон меган хай факт то что ҳамин чиз атлас гуфта бисёр муаррифӣ шидаги атласӣ меганшон. ина марҳамат бинед кайдон ида маъқул мешава. дар ҳамин номрое ки поёнда ҳастанд занг мезанед, шумо да доставка мекунанд. асосан барои либоси ягона кадан метавонанд инҷа одамое ки дар ошхонаҳо кор мекунанд, либоси ягона маълимо метавонанд ки чиза харидорӣ кунанд. дубайский тозашай дубайския 100 сомон барои 3 метраш, яъне ки як либосаш мешава, ҳам буруктон мешава, ҳам куртаи фасон барои шумо тайёр карда метавонед. санг задагӣ, сангашам аҷиб буд. на расветкоша худтон бибинед. маъқулотона доставка тамоми шаҳр ноҳияҳо ҳаст. метавонед ки айрасӣ ҳам заказ кунед, шумо да доставка мешавад. як хоҳиши дигар дорем. мо хеле шавид корро дертар сар кардем, камтарак пауза буд. барои ҳам метавонед ки шумо бинависед ки шумо ҳамаи барномаи моро ай кадом шаҳр тамошо доред, илтимос дар ҳамин таи навор бинависед. мо баъд чизе ки шумо мехоҳед ҳамро нависед ки мо кадом чизоро барои шумо намоиш бидем, кадом чизоро сиёмка кунем. мо барои шумо иншоалло сар кардагем кора бо ҳамаи чизи хоҳишҳои шуморо то як моҳро комментарияи шуморо мехонам ва комментарияи шумо мувофиқи комментарияи шумо навор мегирам. барои ҳамин айгиҷо тамошо кардантонро бинависед, баъд бинависед ки чӣ мехоҳед ки бибинед, нархҳои чиро шумо фаҳмидед. либоси ягонаи миллӣ ки бисёр одамо дар баҳор мекунанд, ҳозир дар тирамоҳ ҳамиёро дар тирамоҳ барои мактабҳо бисёр пешхизматҳо бо духтуро ҳам ҳастанд, бисёр санитаркаҳо ҳамин чизоро пӯшида корда либоси ягона ташкил кардастанд. барои ҳамин метавонед ки шумо ҳамиёро хушрӯтар бибинед. чизои маъқултона скриншот карда мепартоед. доставка тамоми шаҳр ноҳияҳои тоҷикистон, россия, беруни россия, мумкин шумо дар аз олмон бошед ё ки ягон европа бошед, доставка шумода мешавад. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз. алейкум апохари азиз. шахсоне ки аз 14 июл то 3 август регистратсия шуда ҳамроҳи ман кор мекунанд, чунин тӯҳфаҳои зеборо аз тарафи ширкат, яъне ки барои тозагии ҳамаи занҳо ё дар кориянд ва аз тарафи ман метавонем ки чунин тӯҳфаҳои зебора ё ин ки парфюмҳои зебо ё ин ки посудаҳои зебора барои худ тӯҳфа гиред. пас чӣ тобен дар номерҳои боғи экран буда нависед. тамоми шуморо ба гурӯҳи беҳтарини худам интизорам.